ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи Ангурӯ ва Боғ. имшаб шаби 11 ба 12 апрели соли 2024 мебошад. ман қарор дорам дар ҳавлии худам шаҳри Душанбе, маҳаллаи Испечак. ва барои чи ман ин наворро шабона гирифтам, бинед, ҳама берун шаб. барои он ки шабона ана ҳамин паразитҳо, ана ҳамин ҳашаротҳои зараррасон ба шикор мебуроянд. бисёр одамо савол метиҳад ки бодирингамам хурд, помидорамам хурд, чӣ кор кунем? ду роҳаш аст. шабона ҳамин хел соатҳои 9-10 мебурояд, ҳамин рӯи ҳавлитон пур ҳамин асоз нишон метиҳам бо дигараша. ё мекушед якта-якта, ё бо аппарати дорузанӣ заҳрхимикат мезанед, ҳамин ҳавлиятонро болои ин мепошед, ин мемурад. вале мо заҳрхимикат ки назадем, инро мекушем. ана хел ана инро мо куштем. тамом, ин дигар зинда намешавад. ин мурд. мегузорем дигарашда. боз мебием, мекобем. ана инҷа ёфтем. ана дидед, инро ҳам мекушем. задем мурд. боз ана инҷа ёфтем. ана куштем мурд. боз ана инҷа ёфтем. хулоси гап шаб бисёр меёбед, пур меёбед. дубулак кардем. боз ана инҷа якта калон ёфтем. кани бо ана боз ана шумо мехоҳед фаҳмед ки дар ҳавли шумо ҳаст ё не. саҳар хизед, ҳамин раҳи ҳамин рафтагӣ ҳамин пай сафед ялаққости паласа ҳаст. ҳаминҷа ман ҷоде дидам озибо. ҳаминҷа оз яхта дидам. ана ана бинед. ино ҳам куштем. исодор боз тамошо мекунем. ана бо якти дигар ёфтем. инҷа биё. ана мекушем. ина бо якти дигар дар инҷа барг хурда шудааст, мекушем. хулоси гап ин тараф биёкунем. хулоси гап ки ҳаминҷо пур аст. ҳамин алафу ана инҷа биё. нест алафу сабзавоту ҳама чия мехӯранд ино. ино мана инҷа биед. мана инҷа ана шумо ин хел ана оташа ёфтем. ана оташона ёфтем. дидед, шумо ино ё шаб мекушед, ҳамин хел кофта мана бояд дига оташа ёфтем, очаша ёфтем. ана ё ин ки заҳрхимикат болои ҳамин мезанед. ана ана дидед, исо рӯшан ку. ана бо инҷа ёфтем. ина бинед. инаша мекушем, баъд инашро мекушем. ана инашро куштем. ана ҳамдиёрони азиз, ҳо унҷа будааст, дидед? ина бо ина бо пур ҳамин заминҳо пур. ина бинед. ино шаб шикор мебуроянд ва ҳамаи помидору бодиринг чизи шумо хӯридагӣ мехӯранд. ино бачаҳоша бинед ча бисёр. ана мана бинед. ина куштан дар кор. ин имай даҳака куштан дар кор. инашам куштан дар кор. инашам куштан дар кор. ин дутак куштан дар кор. ана ана инҷа бо якти дигар калон ёфтем. инро ҳам
میکشه منه. کشتیم ما بازم خیلی پر. خلاصی گپ اگر من تو سهره کشته ایستم اگر این بگمونم که تمام نمیشود. اینا بینید انا اینجا بود دوتا بدست بینید. این یکتا ایناش دوتا من هم خیلی میکشید. فهمیدید می؟ اینو شب از هر طرف شکار میبرن از بیخی سنگو بو قریب سهر شدن گریخته رفته پنهان میشن. آن بیخی تگ سنگ و تگ کربکه و تگ هر چیز ده روزانه نمیابید اینا. منه اینجا بوده است منه این کلامش باز میبیم اینجا منه مایده چش همه شب روز اینا تولد کرده اینجا بیا انا بو کلامش هر قدم پر این حشرات ضرر رسون. خلاصه گپ همدیاران عزیزانم خیلی افته میکشید. اگر به کسی معقول باشد لایک موند و دیگران تماشا کنه بینن. همدیاران عزیز در پناه خدا باشید با گروه انگروه و باشید.